Салом азизонам, салом мухлисони бо ҷону дилам, салом дӯстдорони филмҳои хатлонсинамо. Ҳозир дар тамрини силсила филми Артист, яъне дар шаҳри Бохтар иштирок дорам бо роҳбари киностудия Зафари Валӣ ва инчунин бо он гурӯҳи эҷодие ки хеле ҳалиму меҳрубон ҳастанд. Хеле гӯем агар бо як тими ки дар ҳақиқат бо ҳам чӣ мегӯянд, бо ҳам унси хеле хуб гирифтагӣ ҳастанд, бо онҳо ҳамкорӣ дорам ва дар ин ҷо дӯсти азизамон, ҳунарманди шинохтаи мо Абдураҳим Абдураҳмонов анаҳоло дар он касро пардозӣ карда истодаанд барои тайёрии навор. Ин кас шавҳари маро мебозанд. Ва медонед чӣ гуфтанӣ ҳастам, ин филми ҳамкории ман бо Хатлонсинамо фикр мекунам филми чорум аст ва ин силсила филм аст ва ман хушҳол аз он ҳастам ки Зафарҷон бо гурӯҳи худ такя ба ҳамин силсила филм кард. номи силсила филм Артист аст ва насиб карда бошад дар моҳҳои наздик ин филм ба навор меравад барои азизони мо ва баҳои шумо албатта барои мо зарур аст, чун ҳар як баҳои додаи шумо, ҳар як комменти шумо ба фоидаи мо ҳунармандон, ба фоидаи эҷодкорон аст. Ва гуфтанӣ ҳастам ки Хатлонсинамо бениҳоят талоши зиёд дорад ҳунармандони ҷумҳуриро бо ҳам биёрад ва мо ҳунармандон бекор набошем ва ин коре ки Зафар мекунад дар ҳақиқат шоистаи таърифу тавсиф аст. Ман намегӯям ки Зафар маро ба филм мегирад ва ман бояд фақат ӯро таъриф карда истам. Не, гап дар ин нест. Гап дар он аст ки ҳамчун ҷавони ёш ки даст ба кино зад ва чандин сол аст ки филмҳои худро мебарорад бо гурӯҳи худ, бо ҳунармандони хуб ва ҳар як филми баровардаи ӯ дар ҳақиқат баҳои худро дорад. Филмҳои гирифтаи Зафари Валӣ проблемаҳои худро дорад, моҷароҳои худро дорад ва ин силсила филм низ яке аз ана ҳамин аввалин силсила филми давлатӣ, аввалин силсила филме ки Хатлонсинамо ба навор мегирад. Умед дорам ки ин ҳамкории мо боз давом мекунад ва ман ба ин гурӯҳ ба Хатлонсинамо муваффақият ва боз ҳам муваффақият хоҳонам ва умед дорам ки дар ҷашнвораҳои байналмилалӣ бо филмҳои ҷадид низ иштирок карда соҳиби ҷоизаҳои беҳтарин низ мегардад. Албатта амин бисёр вақт дар ютуб каналҳо, дар кӯчаҳо, дар куҷое ки бошем, мардум аз паси пардагии ҳунармандон бисёр барои онҳо ҷолиб аст ки масалан зиндагии паси пардагии ҳунармандонро донад. Аз ҳамин лиҳоз буд ки ман ҳамин сценарияи филми Артистро интихоб кардам барои филмбардорӣ ва ман гуфтам ки дар як филм ман наметавонам тамоми ҳаёти масалан як филми якним соата тамоми ҳаёти артистро ман нишон диҳам. Ба ҳамин хотир гуфтам ки силсила филм ҳатман бояд ин силсила филм шавад ва ана ҳамун ҷавоб ба ҳамун яъне ки саволҳое ки мухлисону тамошобинони кинои дорӣ мекарданд ба мо ки ҳамин ҳунарманд оиладор аст, ин ҳунарманд зиндагиаш хел аст, ин ҳунарманд зиндагиаш хел аст. Аз ҳамин лиҳоз ман ҳамин паси пардагӣ яъне ҳунармандонро дар ҳамин филми Артист мехостам инъикос кунам. Албатта ягон чизе гуфтанӣ бошад масалан дуруст, яъне Зафарҷон дар ҳақиқат дар бораи ҳаёти пасипардагии мо на ҳама медонанд ва таваҷҷӯҳи онҳо зиёд ба ин аст ки мо дар филм нақш меофарем, яъне нақши хуштоман аст, нақши моҳиндар аст, яъне мо ана ҳамон нақшҳое ки аз ҳаёти дигар одамон гирифтааст мо онро нақш меофарем, вале зиндагии худи моро ҳеҷ кас намедонад ва ту як коре карде ки дар ҳақиқат аз ҳаёти мо ҳунармандон ҳамаи ин рӯи филм мебарояд, яъне мардум аллакай барои худ шояд хулоса барорад ки ҳаёти моям
доимо хандаву шӯхиву гӯем роҳат кардан нест. нақши худро мебозем дар бале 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 ва мо дар ҳаёт зиндагиамон дигар аст. дар филму дар саҳнаи театр тамоман дигар. дар ҳамин филм мардум мебинанд ки мо чӣ зиндагӣ дорем. бале ман фикр мекунам ки худо хоҳад, худо хоста бошад, ин силсила филм хеле ҷадид мешавад. ва ман мехостам ки Абдураҳимам як-ду ҳарфе мегуфт. ман фикр мекунам ки вақте ки ин филми ҷадид аст, вақте ки мо ҳунармандон бисёр нақшҳоро меофарем. мисол барои қаҳрамонҳоямон, мисол чӣ ки духтур бошад, табиб бошад, ҳама. Лекин аввалин бор аст ки мо артистро, яъне ки нақши худамонро дар рӯи экран навор мебардорӣ мекунем. барои мо, барои худамон ҳам он қадар душвортарам ҳаст, чунки баъзан вақт нигоҳ мекунем ки ҳар кас, агар барои мисол гирем, нақши худро бозӣ ҳозир агар як одами духтур табибро гӯем ки шумо нақши худатонро бозӣ кунед дар ҳамин ҷо, наметавонад. ва мо лекин ҳунарпешаво аз уҳдааш дара устокорона мебарем, чанд вариант нишон дода метавонем. анакнун барои мо худамон навбати фаро расидааст ки худамон артист, яъне ки нақши худамонро дар саҳнау дар экрани синема бояд пешкаш кунем. хусусан дар ҳамин филм, хусусан дар ҳамин филми артист ки мо баъзан вақт мешавад ки ба артист дағалӣ мекунем, лекин диламон намешавад худамонро, чунки мо худамон артист ҳастем. масхарабоз ҳастем, мегӯем чи артист шуда, як чӣ бунёд кардааст, гуфта зихчилар келду. баъзе барои худамон ҳамон ба текст наздик шудан ҳамон хеле душвортарак мешавад. барои ин қадарам аз ин лиҳоз шояд камбудиё биафтад, агар аз тамошобинон маъзарат мепурсем. хуб, дигар дар охир ба ҳама шумо як бор дигар хуш омадед ба Хатлони Бостон, ба шаҳри бохтаре ки албатта ин тамоми ана ҳамон нерӯ ҷозибаи шумо буд ки мо дар шаҳри бохтар дар чанд соли охир фазои синамои миллиро яъне ки сохтем, барқарор кардем не, яъне ки сохтем дар инҷа. ва ман фикр мекунам дар вилояти Хатлон на дар замони шӯравӣ, на баъд аз чанд соли охир ин гуна масалан чизҳо дар вилояти мо вуҷуд надошт. ва ана ин сабаб шуд даъвати шумо, иштироки шумо ва нерӯи боз баъзан гурӯҳи эҷодие ки мо дар Хатлон синема фаъолият мекунем ки имрӯз ҳам ба роҳбарияти вилояти Хатлон, албатта ман аз фурсат муносиб истифода мебарам ба роҳбарияти вилояти Хатлон ва тамоми кормандони мақомоти иҷрои ҳукумати давлатии вилояти Хатлон, ба раёсати молияи вилояти Хатлон ва ҳамаи он ниҳодҳое ки дар бари масалан як ниҳоди навтаъсиси филмофарӣ имрӯз рост истоданду, моро боварӣ карданду, яъне ки такя ба мо кардан ки мо фазои синамои миллиро дар вилоят яъне бисозем. ташаккур мегӯям, арзи сифос мегӯям барои дастгириашон нисбати санъати филмофарии тоҷик. ва ман боварӣ дорам ки дар ояндаҳои наздик боз роҳбарияти вилояти Хатлон дастгириҳои аз ин ҳам зиёдтар мекунад нисбати рушди кинои тоҷик дар вилояти Хатлон. ва ҳамчунин албатта вақте ки Хатлон синемо рушд меёбад, ин рушди синамои миллии тоҷик на танҳо барои Хатлон, балки барои тамоми Тоҷикистон масалан ҳисоб меравад. мо албатта ба минтақаҳо ҷудо намекунем, мақсади мо ин нест, аммо вақте ки масалан Хатлон синемо шуду, сурдсинемо шуду, масалан Тоҷик филму дигар ниҳодҳое ки дар ҳар як шаҳри деҳоти масалан вилоят ҷумҳуримон фаъолият мекунанд, баъзан вақт моро савол метиҳанд ки чӣ дар масалан сурдсинемо, Хатлон синемо ки масалан шумо тақсим, не, ин тақсимот нест, баръакс ин рақобати солими эҷодӣ барқарор мешавад ки мо метавонем дар асоси ан ҳамин рақобати солими эҷодӣ филмҳои солим истеҳсол шавад, филмҳои солим, яъне ки рӯи навор оварда шавад. масалан вақте ки сурдсинемо як филм мегирад, Хатлон синемо албатта уна дида ба илҳом меояд, албатта ман бояд ин хел филм гирам, ман бояд аз ин хубтар гирам, масалан Тоҷик филм бифаҳмем аз ин хубтар беҳтар, аллакай рақобат дар байн пайдо мешавад. ва бори дигар ба тамоми нафарое ки барои Хатлон синемо, барои рушд ёфтани кинои тоҷик моро дастгирӣ карда истоданд, алал хусус ба раиси вилояти Хатлон ва пеш аз ҳама
ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон арзи сипос мегӯям, ки солҳои охир нисбат ба рушди кинои тоҷик як нигоҳи нек карданд ва ана ҳамин таваҷҷӯҳи онҳо буд, ки барномаи рушди кинои тоҷик барои солҳои 2018-2022 қабул гардид ва ана ҳамин барнома дар асоси ана ҳамин барнома ниҳоди навташкили Халқони синемо дар асоси ҳамин барнома ташкил ёфтааст ва албатта пеш аз ҳама ана ҳамин ғамхориву дастгириҳои худи сарвари давлати Тоҷикистон пешвои маҳбуби мо президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аст, ки дар баробари дигар проблемаҳое ки имрӯз дар Тоҷикистон вуҷуд дорад, чи аз иқтисодию чи амниятию дигар боз ҳаракат мекунанд, ки фикру андешаашонро болои яъне ки санъати кинои тоҷик, болои фарҳанги тоҷик албатта равона созанд. Бори дигар баробарияти ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, баробарияти мақомоти иҷроикунандаи вилояти Хатлон арзи сипос ва миннатдории хешро баён менамоем.